салом алайкум бинандагони барномаҳои Тажлайв. Ҳамаи шуморо бо ҷашни ғалаба табрик мегӯем. Ва имрӯз чуноне ки рӯзи ғалаба аст, мо ба кӯчаҳои шаҳр баромадем, то ин ки дар байни ин қадар халқи рус як нафар тоҷикро биёвем ки дар бораи ягон аз қаҳрамонони мо нақл бикунад. ҳоло мо бо шумо кӯшиш мекунем ки ягон нафари тоҷикро биёвем. ба фикри ман бениҳоят мушкил аст ёфтани халқи тоҷик. мо кӯшиш мекунем, рӯ афтода намешавем, бошад набошад. як кампир омада истодааст, вай тоҷик бошад рус бошад намедонем. нест интизор мешавем, рӯ афтода намешавем. як писарбача бо айнак ба назди мо омада истодааст, шояд тоҷик бошад. мо кӯшиш мекунем бо ӯ суҳбат кунем. салом алайкум. нағзми шумо саломатон? нағзми камтар як тараф меомадем. шумо тоҷик ҳастед? шуморо бо рӯзи ғалаба табрик мегӯем. раҳмат взаимно. дар ин ҷо бо чӣ кору бор машғул ҳастед? худро муаррифӣ мекардед? ман Аюҷон Каримов, дар ин ҷо мехонам дар Санкт-Петербург, сеюм курс. беҳтарин. чуноне ки рӯзи ғалаба аст, шумо дар бораи ягоне аз қаҳрамонони мо сухан карда метавонистед, ягон нақл мекардед? мешавад дар бораи бобои худам нақл кунам? беҳтарин. агар бобои шумо ягон қаҳрамонӣ карда бошанд ё ки дар ҷанг иштирок карда бошанд, мо хурсанд мешавем. бобои ман ҳамаи иштирокчиёни ҷанги бузурги ватанӣ, ино ман ҳамашона қаҳрамон меҳисобам. агар иҷозатид, ман дар бораи бобои худам нақл кунам. как раз ба ҳамин Санкт-Петербург, Ленинграда 2 сол хизмат кардам. баъд агар махлуқ бошад, дар бораи бобои худам. беҳтарин. пас гӯш мекунем дар бораи қаҳрамонии бобои шумо. бобои ман Карим Ҳакимов Карим. 2 сол хизмат омаданд, аввал Ленинграда хизматшон набуд карданд, баъд ҷанг сар шуд. бо 5 соли дигар ҷанг карданд бобом. баъд ҳамин яке аз бобом нақл карда додаги, ман худам бобомро надидам. ҳамин хонангиҳо мегӯянд ки бобом нақл мекарданд. баъд ҳамун дар вақти хизматшон 10 каси одама барои ҳезим рӯй мекарданд леста. барои ки очень холодно, ҳаво ганда хунук буд, ҳам унҷо ҷанг рафтиста буд. ба ҳезима меранд, ҳезима бор мекунанд ба санкаи аспо. вақте мехоҳанд ки хона биёянд, дар раҳ мебинанд ки як солдат, асп як солдат чапа шудаги, ҳамун ҳезимо рехтагиянд ва натонистеста ҳезиморо сад кардан. баъд бобои ман аспи худшона метиҳанд ҳамун одамда ва мегӯянд ту рафтан гир, ман айқафои шумо раста мерам. баъд бобои ман мемонад ва 9 таи дигар солдатон мераванд част, командирошон мепурсанд ки кани Карим, ва ё мегӯянд ки Карим мурд, ҳаво хунук буд, ва ё мегӯянд мурд. баъд бобои ман ҳаракат мекунад, кӯшиш мекунад ҳамун ҳезиморо саат карда, баъди чанд соат мебиёяд ҳамун частиш ва мепурсанд ки чӣ шуд. ҳамун командираш хурсанд мебинад, мешавад бобом мебинад, хурсанд мешавад, мепурсад чӣ шуд. бобом мегӯяд ҳамун чизе шуда буд, рости гапа мегӯяд. ва ҳамаи солдаторе ки дурӯғ гуфтанд, ҳамун касоне ки дурӯғ гуфтанд, ва я мефурсонанд ҳамун ҷои гарячи точка мегӯянд, ҷое ки ваёро бояд наказания кунанд. наказания карданд, барое ки дар вақти ваи шӯравӣ, дар вақтҳои шӯравӣ ҳама қонунӣ буд, барое ки наказан мекарданд одамои хеле. баъд бобои ман 2 ҳафта отпуска доданд, бобом вай кард, дам гирифт. ва пеш аз ҳамун дар вақтҳои ҷанг бобом фақат фикр мекарданд ки ҳамун ба ватани Тоҷикистони худмон гашта раванд, барое ки 7 сол нарафтагӣ буд дар Тоҷикистон. баъди чанд сол дар вақтҳои пиришон 75-80 солагишон да, бобом 85 сол умр диданд. дар вақтҳои пиришон фақат худо шукрона мекарданд ки ман омадам Тоҷикистони худам. яна чоям хӯрдам, бачаҳо чандта фарзанд, чандта набира дидаям, ҳамаашта шукрона мекардам. ман фахр мекунам бобои худам, барое ки дар вақташ ҳамин шаҳри Санкт-Петербург, Россия ҳимоя кардам, барое ки мо як государство будем ва омадам мо ина аз бо ёрдами ҳамаи ҷанг иштирокчиёни ҷанги бузурги ватанӣ омада хонда истодем. раҳмат, худо бошад. беҳтарин. чӣ хеле ки мо ҳамроҳи шумо дидем. ҳаётҷон чӣ гуфт худро? Ҳаётҷон Каримов. ҳаётҷон Каримов ба мо дар бораи бобои худ нақл кард.
чӣ гуна аҷоибот аст. Мо бояд бидонем, ки халқи тоҷик низ дар солҳои ҷанги бузурги ватанӣ бисёр кӯшишҳо карда буд ва бисёр неъмати худро гузошта буд. Ва ҳоло бошад барои шумо якто факт овардем, ки бобои ҳаёҷон каримов низ дар он ҷанг чӣ қаҳрамонӣ кардааст. Мо бояд дӯст бидорем ватани худро ва номи ватани худро чанге ки метавонем, агар имконияташ бошад, боло бардорем. бо ҳамин барномаи худро ба поён мерасонем.